Салом алейкум, бародаро ва тамошобинои азиз, хуш омадед ба канали ман дар соҳаи барномасозӣ ва рушди Android. Хуб, ин дарси сеюм аз закази аввалини ман мебошад, аниқтараш сохтани китоб ва дар Play Market гузоштани китоб. Ин китобро мо аз аввал то охир месозем ва дар Play Market ҷойгир мекунем. Хуб, дар дарси гузашта мо каме ҳам бошад дар қисми дизайни барнома кор кардем. Имрӯз бошад дар яъне бо қисми база кор мекунем, фронтендаш, яъне қисми базаи Firebase қати кор мекунем ва дизайни воридшавиро месозем. Хуб, мекушоем проекта дар Android Studio. Хуб, нигоҳ кунед, дарси гузашта камтар дигар буд дизайн. Ман просто якта фон мондам ва сурати китоба дигар кардам. Ман инҳоро дар Телеграм каналам мемонам, метавонед даромада скачать кунед, ссылкаш дар зери ҳамин видео ҳатман мешавад. Хуб, дар ин поён мо аллакай якта идея менюи воридшавӣ сохтанамон дар кор барои хотири ба китоб ворид шудан бо ёрии логин ва парол. Дар инҷа аввал месозем менюи логин парола, яъне дизайни логин парола месозем. Хуб, барои мо дар кор мешавад як адад як идея constraint layout месозем. Constraint layout аз тарафи чап ба тарафи рост match parent, аз боло ба поён wrap content мемонем. Хуб, аз боло пайвасташ мекунем дар text info book top to bottom, яъне аз боло дар поёни text info book пайваст шавад. Мана пайваст шуд. Хуб, margin мемонем, ина марҷинашо мемонем 16 dependencies. Мана инҷа тамом. Дар дохили ин месозем аллакай. Ҳоле ман дизайнашо нишон медиҳам, чӣ хел ҳаст дар умум. На, дар умум дизайни воридшавӣ ман мешавад. Нигоҳ кунед, тугмаи WhatsApp, Telegram, Instagram. Шумо инҷа нигоҳ кунед, текст ҳаст. Хонандаи азиз, китобе ки дар даст доред дар заминаи таҷрибаҳои амалӣ навишта шудааст. Китоби мазкурро аз сомонаҳои зерин дастрас карда метавонед. Ҳангоми дар ин сомонаҳо навистан, дар яке аз ин сомонаҳо навистан, мисол соҳиби китоб шуморо ба қайд мегирад ва барои шумо логин ва парол медиҳад, яъне почтаи электронӣ ва парол медиҳад. Ҳангоми почтаи электронӣ парола ворид кардан, тугмаи воридшавиро пахш кунем, аллакай қисми пурраи китоб дар барнома кушода мешавад. Хуб, мо месозем якта текст барои кам каме аз бошад маълумот барои воридшавӣ. Мегузорем проект. Ин текста мо метавонем visibility-ша ган монем, барое ки мисол мора ғам натиҳад. Мана инҷанда месозем дар дохили constraint layout якта идея text view. Text view аз тарафи чап ба тарафи рост match parent, аз боло ба поён wrap content. Хуб, текстша менависем. Текст ҳозир мебинем чӣ ҳаст дар проект. Хонандаи азиз, китобе ки дар даст доред дар заминаи таҷрибаҳо навишта шудааст. Мана ман текстша навистам, колорша дигар мекунем. Сафед мемонем барои ки хонданаш шавад. Ба фикрам туғри шуд. Хай, хоҳед шрифтша дигар мекунед, нахоҳед меистад ҳамин хел. Хуб, боз ҳаст ки ман мебинем бо чи аст. Сета социальный сет мондагӣ аст. Ҳатман ID мемонем. ID info by book, информатсия барои харидани китоб. Месозем якта card view. Card view аз тараф ҳамаша match wrap content мемонем. Аз боло ба поён top to bottom off-ша мемонем дар info by book. Мана пайваст шуд. Хуб, margin лозим аст. Margin-ша мемонем аллакай. Бозам 16 dependencies ва gravity аввал социальный сетьро монем. Хуб, радиус 10 dependencies монем. Хуб, месозем якте linear layout, linear layout, wrap content, wrap content аз тарафи. Хуб, orientation ша мемонем горизонтальный, горизонтальный. Хуб, дар дохили linear layout месозем аллакай image view, сета image view барои хотири социальный сетьҳоро мондан. Хуб, 32 монем, бинем ку чӣ хел мебиёд. Аз боло ба поён 32. Src аввал, хай, кнопкаи WhatsApp мешавад. Яктиша мондем, id мемонем btn WhatsApp. Хуб, месозем кнопкаи дуввум, кнопкаро монем, инҷа мемонем Telegram, Telegram. Хуб, инаша мемонем Instagram, Instagram. Танҳо id WhatsApp, инаш мешавад Telegram, btn Telegram, инаш мешавад ки Instagram, Instagram. Хуб, Instagram чума хатош гуфт, ҳарфи т мондаги, Instagram. Хуб, margin аш монем, беҳтарин мешавад. Margin 5 dp мана тоғри шуд. Хуб, constraint layout gravity ша тоғри мекунем, ки аз центр равад. Gravity надорад, ҳозир мебинимаш. Ина start to start of parent мондан дар кор, дар constraint layout пайваст шавад ва end to end of parent мондан дар кор, дар центр омода истад. Мана чӣ хеле дисоя туғри шуд. Танҳо color аша сиёҳ монем, background ша, background color дорад. Мана card background color black монем, ба фикрам беҳтарин мешавад. Хуб, қариб ки туғри шуд. Padding мондан дар кор барои хушрӯтар шуданаш. Туғри шуд, нашуд, хай, хулас, ҳамин хел дизайнша чӣ хеле ки маъқуле, худтон туғри карда мемонед. Баъд аз ин боз дорад, намондем дутаи дига, мисол поле ай барои хотири имейл ворид кардан ва парол ворид кардан. Месозем дута поле. Linear layout, ҳатман id мондан дар кор аст. Id мисол менависемаш ки биё button. Хай, короче, button иста, мефаҳмидӣ, одам мефаҳмад худаш, кнопкаҳо гуфтагӣ. Поёнан як linear layout месозем, wrap content, wrap content, orientation ша мемонем вертикальный. Дар дохили ин месозем якта мисол edit text, wrap content мемонем, hint ша менависем аллакай email. Хуб, топ тоз мебинем, ина linear layout, поёни linear layout и кнопка мондан дар кора, top to. Боз мебинемаш чи аст. Хато, дар дохили card view мондан дар кор нест, берун аз card view мондан дар кори linear layout. Хуб, top to button дорад, top to button off мемонем дар кнопкаҳо, button. Хуб, чота нафуромад. Мебинем, чӣ хатогӣ дорад. Хуб, нигоҳ кунем, кнопкаҳо, linear layout кнопкаҳо ҳаст дар дохили card view. Мо бояд ина аз боло дар поёни мани card view пайваст кунем. Ина id мемонем, card view button анда пайваст мекунем. Инам да card button пайваст мекунем. Барои мана чали дусед поён фуромад. Хуб, инам пайваст мекунем start to start of parent ва end to end of parent. На мобайн рафт, танҳо color ша дигар кардан дар кора. Color hint ҳаст, text color hint. Мисол, TL 700 монем, бинем, ку чӣ хел ранг аст. Мана, мешавад 100%. Аз тарафи дасти рост ба тарафи дасти чап мисол мемонем 200. Мана, камтар хушрӯтар омад. Хуб, margin ша монем 8 dependencies. Мана, як идея месозем. Ин аввал id мондан дар кора, ки id мисол менависем, ки email edit text, email edit text. Тамоминаш ягон кори дигар надорад. Маҳкам мекунем ва як идея месозем. Инаш мешавад аллакай password edit text, password edit text. Хуб, hint ша менависем password, паролаш менависем. Парол, парола ворид кардем, эмейла ворид кардем. Кнопкаи воридшавиро пахш кунем, аллакай бояд автоматически ба барнома ворид шавад, агар ҳамин хел истифодабаранда дар база бошад. Хуб, margin аш камтар хато аст. Ина top margin кардан дар кор. Margin top 8 монем. Хуб, ин margin а вообще гирифта мепартоем. Мана, хуб, як теъдиам месозем, кнопка button, button wrap content, wrap content. Text менависем ворид шавӣ. Мана, ворид шавӣ. Хуб, gravity ша центр мондан дар кора, ки центр горизонтальный. Хуб, margin мемонем, margin ша 16 dependency монем. Мана, хай, ба ҳар ҳисоб беҳтар шуд. Хуб, id мемонем, тамом мешавад id m login. Хуб, button login ягон кори дигар надорад. Ин қисмаш тамом. Нигоҳ кунем, дар дизайни барнома аҳамият надостодиам, бояд аллакай дизайнша фаҳмед. Нафаҳмед агар, худо хоҳад, рӯзои наздик ман дар рӯзои наздик не, аллакай як видеои ман дар constraint layout чӣ хел дизайни барнома кор кардан ҳаст, метавонед омада бинед. Ман linear layout ва relative layout қатирам видео мекунам, дар канал мемонам, омада тамошо кунед ва дизайн қати чӣ хел кор кардана ёд гиред. Хуб, қисми дизайнаш тамом. Нигоҳ кунед, танҳо дар инҷа мо монданамон дар кор аст, ки нигоҳ кунед, card view дар кор нест. Манами constraint layout хосияти visibility ша ган мондан дар кор. Нигоҳ кунед, дар аввал барои мо дар кор нест. Ҳангоми кнопкаи харидан ва хондана пахш кунем, ин баъд visibility мешавад. Ина мо дар қисми main activity java иҷро мекунем. Хуб, мани текст аллакай visibility мемонем, чтобы понятно шавад. Ҳангоми кнопкаи харидан ва хондана пахш кардан, мани текст гум мешавад автоматически ва қисми харидан ва хондан пайдо мешавад. Хуб, ин қисмаш тамом. Пайваст мекунем ба база данных. Барои хотири база Firebase пайваст кардан, инҷанда ҳаст менюи tools. Ҳаст Firebase. Firebase медроем. Ҳатман бояд компютер дар интернет пайваст бошад. Хуб, мегирем, authentication дорад. Authentication пайваст мекунем ва нигоҳ кунед, инҷа ҳае ки authentication using a custom authentication system Java аст. Java медроем. Мисол, нигоҳ кунед, connect to Firebase, яъне пайвастшавӣ ба Firebase аст. Худаш дар ҳамин ҷо, агар англисия фаҳмед, понятно, қадам ба қадам фаҳмондагие, барои хотири ба базаи Firebase пайваст шудан кадом корҳоро иҷро кардан дар кор аст. Нигоҳ кунед, якум гуфта ки базаи Firebase қатъи пайваст шав. Пахш мекунем ҳамина. Нигоҳ кунед, як бор проекти моро аз назар гузаронданаш дар кор, ки ягон хатогиҳо дорад ё ки не. Агар дар барнома ягон хатогӣ бошад, хатогиша исправить мекунем, баъд пайваст мешавад дар проекти Firebase, дар базаи Firebase. Нигоҳ кунед, build мекунем, аллакай мековад, ки ягон хатогӣ ҳаст ё ки не. Маънаи поёно чӣ хеле дисодед, аллакай загрузка бурафтодааст. Ягон хатогӣ набошад агар, прямой меравад, Google Chrome меравад барои хотири пайваст кардани Firebase. Ҳозир ман мефаҳмонам, ки чӣ хел пайваст мешавад. Хуб, мана загрузка шуд, ягон ошибка надод. Бояд connecting пахш кунем, пайваст шавад. Мана connect to Firebase. Нигоҳ кунем, автоматически, мисол, любой браузере дар компютер ҳаст, меравад инҷанда. Мисол, аккаунта ворид мекунем. База бояд дар ягон аккаунт сохта шавад. Ман аккаунти худро ворид мекунам. Хуб, двухэтапная аутентификация. Ҳозир, як минут, телефони ман биёд. Ман подтвердить кардам, аллакай қабулаш кард. Хуб, дар дарси гузашта, ба фикрам, сохта будем база. Меёбем база, номаш Қуръан таҷик буд, ба фикрам, ё не, насохта будем, просто ман нишон дода будам база чӣ хел мешавад. Месозем ята базаи нав. Мана, ба таври автоматӣ худаш номашро навист. Хуб, ман якаш душ мемонам барои хотири понять шудан. Аллакай ё ки якта ҳаст, нест, ба фикрам. Мана continue. Агар хоҳед, мани галочкая монед, нахоҳед, не. Нигоҳ кунед, enable Google Analytics for this project, и гуфтагие ки дар ҳамин проект Google Analytics истифода барем ё ки не. Касоне ки Google Analytica намедонанд, хуб, як бор фаҳмен, ютуба мефаҳмен чи аст. Поиск набуд дар ютуб, мефаҳмен Google Analytics чи аст. Хуб, инҷанда интихоб мекунем, мисол, дар куҷо сохранить шавад база. Create project пахш мекунем. 1 дақиқа месозад проекта. Мана, база сохта шуд. Continue пахш мекунем, аллакай худи базаи Firebase меравад. Он мегӯд, мисол, бо муваффақият база пайваст шуд проект қатъӣ. Як минут. Мана, пайваст шуд. New Firebase Android app has been created in Firebase. Тамом, база сохта шуд ва пайваст шуд дар, мана, your Android Studio project is connected to your Firebase Android app, яъне Android Studio дар Firebase проекти шумо пайваст шуд, гуфтагие. Тамом, инҷа дигар кор надорем, мегузарем ба Android Studio. Инҷа аллакай пайваст шудагӣ аст. Я бо менюи build медорем, client project пахш мекунем. Инҷанда connecting бояд good, connected бояд good. Як минут. Хуб, инҷанда дуюм қадам аллакай чӣ хел фаҳмон, SDK-ша дар худи проект добавить кардан дар кор барои хотири Firebase қати кор кардан. Мана, add Firebase Authentication SDK to your app, asset change пахш мекунем. Инҷанда загрузка бурафт, яъне SDK-ҳои Firebase дар проект добавить карсодааст. Мебинемаш, бояд добавить шавад. Хуб, мана, добавить шуд. Инҷа нам connected навис, яъне пайвастшудагӣ ҳаст проект. Ака, барои мо дута чӣ дар кор аст дар Firebase? Якта authentication барои проверка кардани истифодабарандагон, ки дар ҳақиқат дар баъзе Firebase ҳаст ё ки не, ва дуюмаш realtime database ҳаст барои хотири рӯйхати истифодабарандагонро дар қисми админ дидан. Мана, яъне кадом одам дар Firebase дар базаи мо ҳаст, яъне китоб харидорӣ кардагӣ ҳаст. Медроем get started with realtime database, инам SDK-шо добавить мекунем дар проект. Як минут, SDK-ш добавить шавад, яъне интернет скачать мекунад ва дар проект добавить аш мекунад. Хуб, тамом, баъзе Firebase тамом, дигар ягон кор кардан дар кор нест. Дар ин дарс, нигоҳ кунед, қисми дизайни воридшавиро сохтем, баъзе Firebase қати пайваст кардем. Худо хоҳад, дар дарси оянда аллакай файли main activity java қати кор мекунем, яъне логин, парола ворид кунем, истифодабаранда дар база бошад, бояд ворид шавад. Хуб, бародаро, ин буд дарси сеюм дар бораи заказ и аввалини ман. Дарси чорумро ждать кунем. Дарси чорум, худо хоҳад, беҳтарин дарс мешавад, як галеча ёд мегирем. Хай, то дарсҳои оянда.